гаити. маҳз аз ҳама ҷо пайдо шудагии дин бо номи вуду ки баъдан дар бисёр кишварҳо истифода мешавад. танҳо бо чунин факт наметонем мо ки видеоро дар бораи гаити ба анҷом барасонем. яъне ки имрӯз гап мезанем дар бораи яке аз қашоқтарин кишварҳо дар ҷаҳон ки то соли 2019 аз ҳама қашоқтарин кишвар дар ҷаҳон ба ҳисоб мерафт. хай то ин сол агар ки абнавӣ шавад рӯи хат бо мебинем ки кадом шай. ҳамада салому алайкум, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. дар видео лайк мондан ва ба дӯстотон падилитса кардана фаромӯш накунед. ва чун ҳар вақта танҳо ба мухлисои ҷанговар бозингаро гуфтаем ки шумо дар шуғли дӯстдоштаихтон метонем пул кор кунед. ин кора чӣ гуна карда метонед? дар якум комментария ссилка закрепит карда шудагие ки шумо бо ёрии ин ссилка метонем бидароен дар сайт регистратсия кунед ва дар ҳамун сайт интихоб кунед ҷанговар ё ин ки бозингари дӯстдоштаихтона ки шумо дар бурдиё бовар доред. всё просто. ҷанговар ё ин ки даста бурд мекуна ва шумо бошен пул кор мекунед. фаромӯш накунед ки агар ки шумо полни регистратсия карда нишиден, дар вақти якум папалини кардаантон промокоди канала истифода барен. мувофиқи пули мондагитон бонус мегиред. ссилка барои регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепит шудагие. аз вақте ки гаити соҳиб истиқлол шуд, ҳолат то чанди бадтар шудан гирифт. аз ҳамин хотир имрӯзо ба ин давлат туристо намераванд. дар наздикии гаити қарор дорад ҷазирае ки дар ӯ дохил мешавад Тартуга. иҷо беҳад машҳуре ба хотири оне ки як вақто ҳамчун хонаи пиратҳои баҳри Кариб ҳисобида мешид. зиёда аз 80% аҳолии гаити дар ҳоли қашоқӣ умр ба сар мебаранд. бисёриҳо аз ҳама қашоқтарин кишварҳо ин кишварҳои Африкаро ҳисоб мекунанд. лекин не бародаро, ин миқдор қашоқӣ бисёр аз кишварҳои Африка ба ҳисоб меравад. дар баробари ин зиёда аз 10% шаҳрвандони ин кишвар дар хориҷа зиндагӣ мекунанд. бештар дар Амрико. ба ин кишвар мегрезанд шаҳрвандони гаити барои ҷустуҷӯи зиндагии хубу беҳтар. баъзиёш ба кишвар ҳамсоя мегрезанд Доминикан, кишваре ки аз хиди гаити хубтар беҳтар нестай ҳолати зиндагишон, лекин камеам боша осудатарай аз хиди гаити. то вақте ки ба иҷа европейцо меоянд, дар ин кишвар зиндагӣ мекарданд индейцо аз гурӯҳи халқии Таил ва хиди номи гаити аз забони ӯ омадагие ки маънош кишвари кӯҳистонӣ ба ҳисоб меравад. лекин намояндаи индейцо солҳои дарозае ки дар иҷа боқӣ мондагӣ нестанд. баъди кушода шудани Колумб ба ин ҷо ҳуҷум мекунанд конкистадорҳое ки шаҳрвандони аслии ин минтақаро куллан нобуд мекунанд. ҳама шаҳрвандоне ки айни замон дар гаити зиндагӣ мекунанд, ӯ аз авлодҳои шахсое ҳастанд ки гузаштаҳошона дар вақташ зидди хоҳиши худшон ба ин ҷо маҷбурӣ овардагиянд барои корҳои қину душвор ҳамчун ғулом. забони фаронсавӣ, гаити ва креолский дар ин кишвар забони давлатӣ ба ҳисоб меравад. лекин забони креолӣ мақоми давлатиро қабул мекунад танҳо соли 1987. соли 2010 заминларзаи сахт бо 6,8 балл дар гаити рух медиҳад. ба он нигоҳ накарда ки ин аз ҳама баландтарин балл ба ҳисоб намеравад, лекин дар гаити ҳар як 50-ум одам дар натиҷаи ин заминларза ҷон дод. дар байни шахсое ки бехонаву дармонданд паҳн мешавад зуд бемории холера ки ин беморӣ як чанд сол давом карда боз шумораи марга зиёд мекунад. дар асри 20 дар кишвар сарварӣ мекард диктатор Франсуа Дуалье ки ӯ президенти як умра ҳисобида мешуд. баъдан сарвариро меспора ба дасти писари худаш ки дар натиҷа авҷи коррупсияу террор хеле ҳам баланд мешавад. ҳар як партияе ки зидди власт буд кушоду равшан нобуд карда мешиданд
дар интихоботе ки танҳо ба хотири намоиш додан баргузор мегашт, дар бюллетени интихоботӣ номи як шахс буд. Интихоб ки чхеле ки аллакай фаҳмиден, ин буд номи худи дуалие. Дар гаити квартале ҳастае ки бештар рассомҳо кор мекунанд, яъне картина тасвир карда мефурӯшанд. Нархи ӯ аз статуси шахси харидор вобастае. агар ки шумо ба гаити рафтен, аз Сити Салей дур бигарден. ин мешава бигем ки як хонаи калонтарине ҳастае ки бо кварталҳо ҷудо карда шудагие. дар инҷа ҳолат ҳамин қадар даҳшатнокае ки ҳамавақт он гурӯҳи каскакабутора барои тинҷ кардани ҳолат мефириста. дар ин минтақа зиёда аз 300 000 одам зиндагӣ мекунанд. дар инҷа ягон чизе нестае ки шаҳодат аз сивилизовани кишвар, аз ҷаҳони пешрафта шаҳодат бита. барои 300 000 одам як беморхона ва 2 мактаб пешбинӣ шудагие. одамо дар миёни партов аз бутилка ва дарҳои биотуалет зиндагӣ мекунанд. шаҳрвандон тамоми рӯзшона дар таги офтоб мегзаронанд ба хотири оне ки дар чунин бода ҳаво дар дохили будкаҳои оҳанӣ зиндагӣ кардан ғайриимконе. ин хонаҳои оҳанӣ чунон гарм мешаванд ки агар дар давоми рӯз дар дохили ӯ бошӣ, хита грили мирғӣ ҳис мекунӣ ки дар дохили духовка гузошта шудагие. ба шумо тавсия метавам ширкати Азия Маркета ки чанд муддатай бо бисёр блогерҳо ҳамкорӣ мекунад. ин маънои ӯро дорад ки дороҳои Азия Маркет гиёҳӣ ва оригиналанд ва барои чунин бемориҳо кӯмак мекунанд. барои он касе ки харобаю мехоҳад фарбе шава ё ин ки баръакс, барои шахсоне ки хеле ҳам дӯст медоранд ки риш дошта бошанд, лекин мутаассифона риш надоранд ва ҳамчунин барои шахсоне ки аллакай мӯи саршон пеш аз вақт рехта истае ва ҳамсинфҳошон барои ӯ механданд ва арӯсҳо нигоҳшон намекунанд. барои бахуат кардани мардонагӣ ва дароз кардани муҳлати ҳамхӯбагӣ. подожди, мардонагӣ бахуат шид, значит муҳлати ҳамхӯбагӣ ҳам дароз мешавад. ва барои доғи рӯу, доғи пӯсту ва бисёр бемориҳо ба дору номрое ки дар болои экран дидестен алоқа кунен, пурсен ки чӣ беморӣ шумо дорен, аз чӣ ранҷ мекашен ва фаромӯш накунен ки аз номи канал агар гап занен 20% ба шумо скидка карда мешавад. боз яке аз фестивалҳои қадрнок барои шаҳрвандони Гаити ин фестивали Вудуай. ва барои оне ки туристора ба ин фестивал роҳ битанд, туристо маҷбуранд ки ҳамроҳи худшон як шишаи виски бигиранд. дар Гаити аз асри 19 то ҳоло боқимондагиай дарбори нимхароб ки дар ӯ хича парондагиай Карол Андрей Кристоф. а наследники ӯра боша кортшап када мекушанд. аз ҳама ситадели калонтарин бо 365 пушка боқимондагиай. варзиши миллӣ ҳисобида мешавад на футбол, на баскетбол, на ҳатто волейбол, а ҷанги мирғо, яъне ки хурузҷанг. ин дар байни аҳолии Галития яке аз шуғулҳои дӯстдоштаи ӯ ба ҳисоб меравад ки дар ин кор сумӣ хеле ҳам хуб метавонанд кор кунанд, яъне ки ставка мекунанд. барое ки хурузҳоро бозам ғазабноку хунсард кунанд, ба ӯ гӯшти хом ва қаламфур метаҳанд ки дар роб тар карда шудагие. ва боз дар Гаити дида мешавад девори зери обиро ки куллан аз каралҳои сиёҳ пӯшонида шудагие қарор дорад дар лагон. ба ғайр аз табиати зебо, дар Гаити
то айни замон ҳифз шудагиай архитектураи замони гузаштаи Гаити. Ин сабор сохта шудагиай соли 1928. дарбори президентӣ дар Порт-о-Пренси хеле ҳам машҳур. ӯ сохта шудагиай аз соли 1914 то соли 1922. дарбор ҳавлии дохилӣ дора ва қанотҳои ӯ боша ба мисли Конгресси Амрико сохта шудагиай. ва чӣ хеле ки шумо дестен дарбори президент ҳама чапа шудагиай, ин ҳам дар натиҷаи заминларза рух додагиай. лекин баъдан оҳиста оҳиста қисмҳои чапа шудагии ӯра сохтан мегиранд. шахсое ки агар ягон миқдор пул дошта бошанд, дар Гаити хирами шахсии худшона мекушоянд, ки ин яке аз бизнесҳои хубтар ва даромадноктар ба ҳисоб меравад. дар Гаити дин ҳамин қадар сахтае, ки одамо барои виза гирифтан ба ин кишвар ба серков муроҷиат мекунанд. ва аз ҳамада чизи ғайриоддии дигар дар Гаити ин автобусҳоанд, ки ҳамаево расмҳои ё ин ки ягон ситора, ё ин ки ягон фактҳои аз Библия ва миннатдорӣ кардан ба Худо аст. бардора фикратно дар комментария бинависен. агар каме видеоро хуб дастгирӣ карден, ман пурра видео мекунам дар бораи оне ки чӣ гуна шаҳрвандои ин ҷо умр ба сар мебаранд, аз куҷо мехӯранд, чӣ гуна пул кор мекунанд. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.